ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. дар инҷа камтар детски питанияро барои одамои кӯдаки майдадор нишон доданем. инами хел қошиқи пластмасӣ гирифтем, мулоима пластмасаш барои додан, чӯчаки сари бутулка, инам хел пюреҳои мевагӣ, баъд инамта банка чодам вай гирифтем, пюреи мевагӣ. кӯдако клёнкаҳошона ҳуй кардем, намефаҳме ки кадом меваҳа. бачаи ман аи пюрео фақат пюре мангоша хӯрд, дигароша не. ай сево дигар чиёш буд, тришак манго ки ширин ки буд, фақат ҳамин мангоша ки мехӯра. моиспас ҳамин постоянӣ мангоро харида вардисемаш. инта влажи салфетка хай барои кӯдакаи чизо. баҳор шуда ҳама ҷо сабза шурӯъ ҳаворам салқинак барои сайру гашт кардан хело шурӯъ агода. мегӯям ку барои одами зиндара баҳор шудаю динё ҳамин дарахтҳо гул кардем. ман мактаб омадам ба сари кӯдакома. кадидата бача ку апаш файрутушка файрутка апаша кубра субин акашамасте иҷа аҳмадҷон да коляска шумонем то акаш апаш омадана. шиштана нав ёд гирифтесай, вақте мешмонемаш каҷала места, камтар шуда ба меғалта. оста оста ёд мегира, ҳеҷ гап не. бачаи майда ки ман яхел вақт яке сурат бигирам, ягон коша кӯдаки майда чӣ қадар ширин метавад сурат гирифтам. бачаи димандим ранге ки бахилӣ мекунад, чӣ хеле ки меоваям куш меша дар пеши кӯдаки марам бигӣ. ана иҷаузи ман вай гирифтам, нем хеле материали метраки гирифтам. ай магазин тикани барои наличкоҳои болои кресла, болиштои кресла вайшна камтар чиркин шудам, хостам ки бигирам бошумшон. дарунои вай мачалка ки доштай тахшурӯ ҳуй карда гирифта намешидай. ман хостам ки ҳамхел материал гирам, худам наличка дӯзам, баъд мачалкаҳои вай дадарин ин холӣ кунам, баъд инои креслара хча гирифта бошум, замок часпонда, баъд дар болои бикашам. ози хай мебинем ки айдаш биромадам ё ки не. бо шумо фикрҳои худтона дар комментария бинависен.
اینجا من دختم تیار کردم ایورا سه که بودن مچالکو هوشا در دیوای خولی کردم و انا این نالچکوی چیره بولوشا شوشتم замок بازی میچسبونمش ریخدوشو замок نداشت نارости همش محکم بود من یک پاره درسشو هوی کردم در یک ریسی ایدارم دوختم شو برای که میروشید ماتریالش بعد замок چسبوندم که هر باره که جزیر کشید بولوشو هوی میکنی میشوی بو میکشید اوی осонтар меғалта چی میوه که دهنشو پولی محکم میکنی ایتا осонтаре من امی کارایی که میکنم در ماشینه در امی خونه هم خیلی کارو یکم بار بگیم که میغلطه نیکی خیلی اهداش میبرم یکم چوشم اگر خطا کنم نیکی اهداش میبرم خیلی بهتر اینه من دختم تمام کردم замок بولشتار در دریمی پیش میکنیم Нет, пешкарем хел. Как чиркин кишит, шакашида мешуй, иш места, это удобно, ха. Ники материалыш беззеб, тесиз меруша, гакин тесиз меруша, ҳаргуҷош ушит, баъд даруни инда вай мекунам. Мачалкое ки майда чайда астатка, ҳаваро дадри падушо пешкараги будиян, ҳамин хелиш беззеб ники. خیلی удобно شد замокам خیلی من دوزنده ماهر نیستم همه پیش خودم خیلی که اومد چشم چسبید هم خیلی میچسبونم کار میکنم نه الان خیلی یکلش تیار شد اینه من هرسش تیار کردم намехел инҷа ҷои хов нестай бо ягон қасад фикр накунен хеле ки баъзеҳо нишон метиҳанд ягон чи рост карда болои диванда комментариё безеб мекунанд фикр накунед ки инҷа ҷои хова ин як хонаи аден ҷои дарси мекардаги кӯдакон ҷое ки мошина мондаги ягон дарс шавад дарс медодам ҳамон хонаҳа и диван як хел вақт ҳаминҷа барои дарозкашии кӯдако дамгирии кӯдако мондагия агар ин ҷои ховшо аденаҳа ин хел дӯстои азиз хай ҳичи мегӯям ко дар хонаи бекор шитанда ягон чимта рост кунем мешава гапи мара хато нафаҳмед дӯстони азиз хайхтон мефаҳмем ки баъзеҳо баъд ҳар хел гапҳо мезананд менависанд инҷада мо як ҷо рафти сабе меҳмонӣ хайрот мекардам я пашка раҳда биромадем ними раҳда расидем чӣ хеле ки мебинем раҳи калонай мошинон яке дар байни раҳ вайрон шид хеле росте тарсидам кӯдакома дигар ременти мошинашон бастам рементора ки яке мошин назана хай худоро шукр ки худо раҳмона хурд баъд мошина уста ҳай кардан яъне мираҳда монд баъд камтар ремонт кардан оста оста хона гаштем омадем ба меҳмонӣ нарафтем